гардиши матбуоти дигари имрӯза аз шумо сипосгузорем. бовар дорем ки дар оянда ҳамкорӣ байни филиал ва воситаи ахбори омма аз ин ҳам беҳтар хоҳад гашт. як намедонам барои оянда корҳои шумову чи ягон чӣ метиҳатон мотиватсия мешавад, чӣ мешавад барои ҳар як чиётон аз фурсат истофода бурда ҳамаи шуморо ба муносибати табрик расидани 35 солгарди истиқлоли давлатӣ ватани азизам табрик таҳният гуфта ба шумо ва хонадони якояки шумо саломатии хушбахтӣ муваффақиятҳои калон орзу менамоям. Сарбуланду хонобод бошед ҳама. Агар гуфта намешавад бо ягон саволу ягон чӣ бошад метавонем ба таври хатирам ҷавоб диҳем ё ба алоҳидагирам ҷавоб диҳем. Агар савол чӣ бошад ман боз ҳар як кормандони мо бо як қатор лабораторияҳои методологӣ ин донишгоҳҳо масалан дар оянда дар омода намудани мутахассисон чӣ нақшаҳо доранд ва пас аз хатми донишгоҳ чанд фоизи хатмкунандагон дар корхонаҳои металлургӣ ба кор қабул мешаванд ва оё донишгоҳ бо корхонаҳои шартномаҳо дорад ё не? Федератсияи Русия дар пеши мо гузоштааст. Гайр аз оне ки чанд нафар қабул мекунем, чанд нафар ба кор таъмин мекунем хатмкунандаҳоро. ин чиз барои мо аз соли 2025 мо ҳозир гуфта метавонем ки 94% буд ба кор таъмин мекунем. ба кадом хотир 94% буд. имсол мо камтарак намедонам камтар бо шикастем қолаби тақсимота мо роҳхат додем ба вазорати саноат ва технологияи ҷумҳурии Тоҷикистон қариб тамоми хатмкунандаҳоро на фақат металлургон информатика ё иқтисодиёт бошад чӣ бошад ҳамашам пешниҳод кардем барои бояд корхонаҳо фақат худшон чӣ шудан ҳозир аз рӯзи ҳафтаи гузашта буд дар тамос бимонам корхонаҳо қабулкунӣ сар кардан бачаҳо мо мако ҳаракат мекунем ки то максимум корда қабулшон мекунанд ва кадом хотир ҳозир норасоии кадр дар тамоми корхонаҳои металлургӣ дида мешавад. хеле баъзеашон мисол аз минтақаҳое ки аз ҳамон минтақаҳо ба ҷону дил мераванд. баъзеашон мисол хеле ҳозир акнун азияти чӣ мисол ният дорем ки 96-97% ба кор таъмин шавад. ба корхонаҳои саноатирам алоҳида бо худамон чӣ дорем? шартномаҳо дорем ба кор таъмин кардану мисол барои гузарондани таҷрибаҳои дар давоми аз курси 2 сар карда то курси 4 корхонаҳо мераванд. ғайр аз ин ҳар як донишҷӯе ки аз тарафи буҷаи Русия таҳсил мекунанд барои ҳар як кадом ина як энная сума барои рафтану дар давоми мисол 15-20 рӯзе ки дар он таҷрибаомӯзӣ мекунанд бо маблағгузорӣ мешавад. метавонед гуфта ки чанд шуъбаи донишҷӯии шумо имсол ба маршрут карда нашуд ва чӣ имтиёзҳо дорад донишҷӯии шумо? мо аз ягон чизи ҷумҳурии Тоҷикистон хафа намемонем. мо дар даруни Тоҷикистон зиндагӣ мекунем. бояд қонуну қоида бо ҳамаи тарафи 35-солагӣ дар ҷашни чӣ ҳам нест барои ҳар як сокини ҷумҳурии Тоҷикистон як шараф аст ки 35 соли истиқлолият баъзе одамон мана дидагиам мисол 30 сол пешам дар ёд дорем ки чӣ гапҳо буд мисол то чӣ дараҷара ҳозир омада расидем. ростиш донишҷӯёмон дар ин корҳо чӣ аст? як гурӯҳи боистеъдод гӯем ман мешавад дар ҳамон машрутҳо иштирок мекунам. дар он ҷое ки бо ваё иштирок мекунам мумкин дигар донишгоҳ чӣ надорам донишҷӯё иштирок накунам. аз шумораи вақти омада эълон кардем дар 70 нафар хоҳиш худшон гуфтан мо мерем онҷо дар режиссёр омадан 23 нафар шуд гирифтан гуфтан 23 нафар буда ин шумо бас 23 нафар 23 нафар мо чӣ кор кардем барои бо дар даруни ҳам 23 нафар бо режиссёро ҷудо кардан бачаҳое ки талантшон камтар зиёдтар буд чӣ буд рақсу чиҳои
баромадашон сухангӯӣ доранд хеле чизошон. мо аз тарафи худмон як стипендиальный фонде ки дорем чӣ дорем комиссия ташкил кардагӣ барои ҳамон чиро себазагӣ стипендия ҷудо кардем. Акум средний гирем агар як базаи мо 265-270 сомон бошад, се база баробари қариб 80-70 сомон мешавад. Ма фикр кунам 80-80 сомони ҳар моҳа шумо мегирад. Ма фикр кунам то ҳозир ягон чӣ мегӯям жалоб ягон чӣ шидаги нест то имрӯз аз тарафи донишҷӯён. Бо ҳаракат мекунем, бачаҳоро чӣ қадар метавонем дастгирӣ мекунем ва он хотир аст ки ғайр аз оне ки 23 нафар дар машрифҳо иштирок мекунанд, чӣ мекунанд, бо ино як дастаи маҳфили зарифон дорем, дар онҷо иштирок мекунанд. Ростиш режиссёрҳо аз ҳамон ҷо ино камтар талаботшонро талаб кардан гирифтан, ҳамон хотир аст. Бачаҳои як фақат инженер тайёр намекунем, донишҷӯёне ки қобилиятноканду аз оилаҳои ниёзманд чӣ гуна дастгирӣ ва чӣ гуна имтиёзот дода мешавад? Агар ростиш мо то имрӯза чӣ қадар пешниҳоде ки чӣ мекунем, мебиён хелш мегӯяд ки ман ниёзмандам. Дар Федератсияи Русия барои ҳуҷҷат пешниҳод кардам, мо мегӯем мо дар ҳуҷҷат пешниҳод кунем ки шумо ниёзмандед. ҳаракат мекунем аз чанд тараф. Ғайр аз оне ки мо се базаи стипендия ҳуқуқ дорем ки инвайда бо як базаи стипендияи чӣ дорем, академикӣ дорем. Материали помощ гуфта имсол як положение дигар разработка кардем, ҳамин чира ҳаракат мекунем ки дастгиришон кунем. Буданд бачаҳое ки мо ҳар кадом ёд намедонем дар кадом ҳолатан ё чизи оилавишон чӣ қадар ҳаракат мекунем то даст мо мерасидагӣ дастгиришон мекунем. аз тарафи филиал ягон мушкилӣ надорад чиз. Вале ки охири тоатам чӣ мегӯяд ки охир дар вақте камтарак фонди стипендия агар зиёдатӣ кунам барои ҳамон нафароне ки ниёзмандам барои бо тақсимот мешавад. кадом корхонаҳо қати ҳамкорӣ дорем? Мо фақат қариб тамоми корхонаҳое ки саноатиянд қариб ҳамаш қати ҳамкорӣ дорем. Ба кадом хотир ҳамкорӣ дорем? Як ҷои пӯшидашам нест. Қариб ҳар сермопас ҳамаи корхонаҳои саноати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин як нишаст доранд. Дар бинои мо дар зали мо мегзарад коллегия вазоити саноат. Қариб як дар ҳози 38 корхонаи саноатӣ 38 корхонаи саноатӣ чӣ дорем? Шаҳрнома дорем. Барои гузарондани дарсҳои практикӣ, барои таҷрибаомӯзӣ, барои ба кор таъмин кардан. Хеле мисол боз як рӯзи камтар рӯзишиган як проект дигар пеш гирифтем ки аз ҳар як корхона шахсиятҳое ки камтар мисол соатишон настар мефаҳманд, чӣ мефаҳманд, як одам мастер-классҳо 1 соат ё 2 соат гузаронд. Инчун пеш корхонаи талко қати асоси ҳамон корхонаи талко наздиктар ва чизи мо ҳамино мо ҳаракат кардем. Аввал аз замино сар кунем, рӯзи наздиктарин сентябр сар мешавад ин корхона. агон донишҷӯётон дар давраи ҳисоботӣ хориҷ шудааст? 51 нафара хориҷ карданд соли гузашта. Ва хотири як чизе ки бачае ки хонданаш хоҳиш нест, бо камтарак агар 151 каси хориҷ намекардем 400 нафари дигар намехонд охир. Барои хотир ҳаракат мекунем ки як камтарак бачаҳорам хеле дигар роҳ нест ҳозир. Ва ҳамин хотир ҷангалам намеша, чӣ намеша Ташаккур.